خدمات боҷхона ё гумруки Молдова хабар дод ки кормандони боҷхонаи фурудгоҳи Кишинёв пойтахти ин ҷумҳурии собиқ шӯравӣ рӯзи 27 сентябри соли 2022 аз як кӯшиши ғайриқонунӣ ба хориҷ баровардани маблағи бузурги асъори хориҷӣ пешгирӣ карданд. гуфта мешавад кормандони боҷхонаи фурудгоҳи Кишинёв аз бағоҷи як зани 51-солаи шаҳрванди Тоҷикистон ки аз Кишинёв ба Истанбули Туркия парвоз мекард $91,400 амрикоӣ ва €15,400 пайдо ва мусодира карданд. бино ба иттилои хадамоти гумруки Молдова рӯзи сешанбе 27 сентябр ҳангоми тафтиши гумрукии мусофирони парвози Кишинёв Истанбул як зани 51-сола ки бо худ шиносномаи ҷумҳурии Тоҷикистонро дошт мехост бо рӯрави сабз гузашта ба ҳавопаймо нишинад. маъмулан аз рӯрави сабз бояд онҳое гузаранд ки чизе барои эълом кардан ба кормандони боҷхона ё гумрук надоранд. азбаски ҳангоми тафтиши бағоҷи дастии ин мусофир бо рентгенограф чизҳое монанд ба пул ба мушоҳида расиданд. бағоҷи ин мусофирзанро таҳти тафтиши мушикофонаи ҳузурӣ қарор доданд. дар натиҷа дар байни чизҳои шахсии ӯ миқдори зиёди пули нақд бо асъори хориҷӣ $91,400 амрикоӣ ва €15,400 ёфт шуд ки ин зан мехост ба таври ғайриқонунӣ аз кишвар берун барорад. чунки расман ин маблағҳоро эъломия накарда буд. гуфта мешавад дар иттилоияи хадамоти боҷхонаи Молдова маблағҳои аз бағоҷи ин зани тоҷики ёфташударо мақомот гирифтанд ва парвандаашро барои тафтиш ба раёсати тафтишоти хадамоти боҷхона супориданд. тибқи қонунҳои Молдова ба ӯ ҷаримаи ҳангуфт ва ҳатто мусодираи пулҳои гирифташуда таҳдид мекунад. ин нахустин мавриди гузоришшудаи боздошти шаҳрвандони Тоҷикистон бо иттиҳоми қочоқи маблағи бузурги асъори хориҷӣ дар Молдова аст. дар ин ҷумҳурии шӯравии собиқ як шумораи хеле ками муҳоҷирони тоҷик кору зиндагӣ мекунанд, вале шумораи онҳо дар моҳи охир хеле бештар шуд, чунки муҳоҷирони тоҷике ки дар Украина ба сар мебаранд аксаран баъди шурӯи ҷанг дар ин кишвар ба кишварҳои ҳамсояи он аз ҷумла ба Молдова паноҳ бурданд.